Зиндагиро бояд дӯст дошт, новобаста аз сахтиҳову тазодҳояш. Зиндагӣ ҳамин аст. Яке шодӣ дораду яке ғам, яке лабханду яке дард. Аммо бо вуҷуди ин соат намеистад ва ту ҳам бояд наистӣ. Тарона бахшида мешавад аз номи Саёҳат, бахшида ба зодрӯзи дӯсти беҳтаринаш Эҳсонҷон. Эҳсонҷон агарчи ҷашни мавлуд дошт ва бояд бо лабханд онро ҷашн гирифт, аммо қиёфаи Саёҳат аз ғам хабар медод ва бо хастагӣ шурӯъ кард. Эҳсонҷон имрӯз ҷашни мавлуд дорад ва қадам мегузорад ба синни 21-солагӣ. Намедонам, имсол шояд ин сана барояш он қадар муҳим набошад, зеро чанд рӯз пеш ӯ сутуни хонадонаш, ҳамдӯсту падарашро аз даст дод ва Саёҳат оҳе кашид. Гӯё эҳсос мекард ҳисси қалби ӯро, самимияти ӯ дар қалбаш то ин андоза ҷо шуда буд. Вале ман натавонистам мавлудашро канор монаму аз он гузар кунам, мегӯяд Саёҳат. Ман бо ӯ муддате хеле кӯтоҳ аст ки шинос шудам, вале бовар кун, дар ин муддат аллакай ман дарк кардам, ки ӯ чӣ гуна инсон аст. Хеле хоксор, оромтабиат, хушмуомилаву хубрафтор, дилсӯзу меҳрубон ва нисбати дигарон бо эҳтиром аст. Аз инҷост, ки ман ҳам барои худ беҳтарин дӯст қарораш додаму эҳтиромаш мекунам. Эҳсон, бовар кун, шояд на ба андозаи худат, вале то андозае дарк мекунам, ки чӣ ҳиссе дар қалбат дорӣ, зеро ман ҳам падарамро аз даст додам ва ҳис мекунам, ки дарди бепадарӣ чӣ қадар сахт аст. Вале лутфан иҷозат бидеҳ, то зиндагӣ дарҳои дигаре худро бароят боз кунад. Бубин, зиндагӣ чӣ гуна сипарӣ мешавад. Ту аллакай ба 21-солагӣ қадам гузоштӣ. Ин санаву зинаи нави зиндагият муборакат бошад. Медонам, ту бо қувватӣ ва Худованд ба ҳар як инсон ба андозаи қувваташ дарду мушкилӣ медиҳад, чун медонад, ки онро таҳаммул мекунӣ. Ту билохир ба мисли ман ба ин дард одат мекунӣ, агарчи сахт аст. Ту писаре ҳастӣ, ки зиндагӣ наметавонад туро шиканад. Ба поиз он эҳсоне, ки ман аз нигоҳи худам шинохтам, хеле боқуввату боҷуръат аст. Акнун ту умеди он оила гаштаӣ, пас бикош, то дарди дарунатро касе эҳсос накунад. Ҳадди ақал иҷозат бидеҳ, то лабхандҳоро бароят ҳадя гардонем. Пас мегӯям: ҷашни мавлудат муборак, Эҳсонҷон. Ман хеле шодам, ки туро шинохтаму туро дорам. Доштани як инсони мисли ту бароям боиси ифтихор аст. Ман умед дорам, ки ин дӯстии мо тӯлониву хуб хоҳад буд. Шояд дар идома ман бисёр чизҳоро аз ту омӯзам, зеро зиндагӣ аллакай туро бо ҷуръату бо қуввату таҷриба дида мегардонад. Худованд баҳри подоши хубе моро сахттарин имтиҳон мекунад. Бояд ба ҳамаш омода бошем. Яке меояду дигаре меравад. Зиндагӣ ҳамин аст, дигар чӣ бояд кард? Аммо намехоҳам он чеҳрае, ки ҳамеша ба лабханд задан одат карда будро, ғамгин бинам. Пас лутфан биханд. Имрӯз рӯзи ту аст, рӯзи милодат. Пас мавлудат муборак. Аз Худованд бароят талаб мекунам, то кулли ғуссаҳоро аз он қалби зебоя дур кунаду боқи зиндагиятро ширину гуворо гардонад. Худоё, ӯро нигаҳбон бош ва барояш умри садсолаи беғаму дардро ҳадя гардон. Умеддорам, ки ин рӯзҳоро пушти сар мекуниву ба хушиҳо қадам мегузорӣ. Пас ҳамеша шоду хушбахт бош. Ҷашни мавлудат муборак. Ин рӯзи зодрӯзат муборак.